дуруд дӯстони азизу арҷманд, мухлисони ҳамешагӣ варзиш ва махсусан футзал ки бонувони Туркманистон аст барои мо шумо нишон дода шуд ва Фаррух Зокиров аз тими Узбекистон ки 4 феврал оғоз шуд. Вало як вазъияти хуби голзанӣ, вале ту ба тири дарвоза мерасад. Бисёр имконияти хуб, боз як фурсати дигар ва гол. Иштибоҳи дарвозабони Туркманистон Айша Амонбердиева буд. Бубинед чӣ гуна зарба иҷро шуд, аммо зарба хато ҳам рафт. Аз 4 феврал гуфтем мусобиқа оғоз гардид то 11. Як зарба аз роҳи дур, аз масофаи дуртар анехтараш. идомаи ҳамлаи бозигарони Туркманистон. Бисёр фурсати хуб ва гол мешавад. Инҷо 1-1 бинандаи азиз. Дар дақиқаи шашум тавонистанд ҳисоби бозиро баробар намоянд. Хеле ҳамлаи хуб. Зарба ҳам олӣ иҷро шуд дар дарвозабон. зарбаи навбатӣ ва голи дуюми дастаи Узбекистон. Бисёр зарбаи сахт ва хеле ҳунарнамои хуб ва зарба ҳам ва голи дуюм барои Туркманистон. бинандаи азиз, бисёр голи аҷоиб шуд аз ҷониби Майя Мусаскина ва бо як ҳаракату расиш акнун аз аут ба бозӣ дароварда мешавад. ва бисёр зарбаи олӣ, бубинед чӣ гуна аз масофаи дур дарвозаи Туркманистонро дар оғози нимаи дуввум рахна мекунад. Аз масофаи дур бо пои чап ӯ ба кунчи дарвозаи дастаи Туркманистон зарба мезанад ва ҳисоб 3-2 мешавад. Чориева бисёр гузариши хуби ӯ ва ту ба паҳлӯи дарвоза мерасад. бинандаи азиз, ва инҷо голи чаҳорум зада мешавад аз ҷониби бозингарони Узбекистон ва онҳо хавфу хатари бозингарони тими Узбекистон. бубинед чӣ гуна Зумратҷон Назарова баъд аз паси Рушания Сафина ва ҳоло бозии дастаи Тоҷикистон муқобили Қирғизистон ҳам баргузор мешавад. ин бозиро мунтазир бошед, ҳамкорони мо барои шумо пешкаш хоҳанд кард.